расман муҳориба дар вазни сабуки UFC байни Ҷаред Гордон бо рекорди 19.6 ва Боби Грин бо рекорди 29.14 рӯзи 22 апрел дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин дар ягон ҷо нишаста наворро то охир тамошо кунен. Мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московскии област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба ки муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. И бародаро шуморо аз Москва ва Московскии област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои и бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин номерҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ гап занен. Аллакай имрӯз турнири калони UFC 283 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин байни чемпиони пешина Гловер Тейшера ва Довталаб Ҷамал Хил хоҳад шуд. Ин муҳориба байни мактаби кӯҳна ва мактаби нав мешавад, чунки Гловер аз Ҷамал дида 3 баробар зиёд муҳориба гузарондааст. дуюм муҳорибаи асосии турнир низ муҳорибаи унвонӣ дар вазни 57 кг мешавад ки дар он чемпиони доимии ин вазн Дэвисон Фигередо бо чемпиони муваққатӣ Брендон Морено вохоҳад хӯрд. Ногуфта намонад ки ин чорум муҳорибаи онҳо мешавад. сеюм муҳорибаи турнир муҳорибаи рейтингӣ ва хеле шавқовар дар вазни нимёна байни Гилберт Бёрнс ва Нил Мегни хоҳад шуд ва мо ба шумо тавсия медиҳем ки ин муҳорибаро ҳатман тамошо кунед. ва боз дар ин турнир муҳорибаи ҷолиб дар вазни ним вазнин байни Пол Крейг ва Ҷонни Уокер хоҳад шуд. турнир аллакай имшаб, яъне шаби 21 ба 22 январ аз соати 1:30 ба вақти Москва ва 3:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. мо дар телеграм канали худ Паҳлавон ТЖ ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро мегузорем ва шумо метавонед ки даромада тамошо кунед. ссилкаи телеграм канали мо дар описани видео. худи ҳозир даромада обуна шавен ва ин турнирро дар пахши мустақим тамошо кунен. ва дӯстон, баъди ин турнир, яъне баъди турнири UFC 283 аз турнирҳои калон турнири UFC 284 дар Австралия баргузор мегардад ки бисёриҳо ин турнирро сахт интизоранд, чунки дар муҳорибаи асосии ин турнир ду чемпион вомехӯранд, яъне супер муҳориба байни Ислам Махачев ва Александр Волкановский баргузор мегардад. дар канали мо промо ролики ин турнир баромадагӣ аст ва касоне ки дидагӣ нестанд ҳатман даромада тамошо кунед. муҳориба аллакай баъди 3 ҳафта баргузор мегардад ва Махачев бо дастаи худ аллакай ба он ҷо сафар карданд. 3 ҳафта пеш аз муҳорибаи Ислам дар он ҷо мешавад барои боду ҳаво иваз кардан ва барои лагери тамринии худро ба анҷом расондан. оиди чиз худи варзигар дар саҳифаи инстаграми худ хабар дода гуфт ки мо ба сафар баромадем. ва дӯстон, ба наздикии пресс-конференсия ва аввалин муҳорибаи рӯбарӯи онҳо баргузор мегардад. барои ҳамин дар канали мо обуна шавен то ин ки аз ҳамаи ин хабарҳо бохабар бошен. ногуфта намонад ки турнир рӯзи 12 феврал дар Австралия, яъне дар кишвари Волкановский баргузор мегардад. чемпиони UFC дар вазни миёна Алекс Перейра гуфт ки Ҳамзат Чимаев аз вазни худ гурехта истодааст, чунки ӯ довталаби навбатӣ аст. ӯ метавонад ки дар вазни худ ҷангад, аммо ӯ ин корро накарда истодааст ва ба назари ман сабаб дар он аст ки агар ӯ дар вазни худ мағлуб шавад, пас ҳамаи хайп дар гирди ӯ ба анҷом мерасад. агар ки ӯ дар вазни худ шикаст хӯрад, пас ӯ оиди вазни миёна ва ним вазнин чӣ гуфта метавонад? ягон чиз гуфта наметавонад. Ҳамзат аз вазни худ гурехта гаштааст, чунки медонад ки ӯ довталаби навбатӣ аст. агар ки Ҳамзат ҷуръат дошта бошад, агар ки ӯ ҷангвари хуб бошад, пас ӯ бояд ки дар вазни худ ҷангад. муҳорибаи сераунда барои довталаб шудан, гуфтааст Перейра. дӯстон, дар ҳақиқат оиди Ҳамзат ҳамаи кор омехта шудааст. ӯ дар ҳақиқат яке аз довталабони асосӣ барои камарбанди вазни нимёна аст ва барои муҳорибаи унвонӣ ба ӯ танҳо як ғалабаи дигар дар кор аст. аммо бо сабабҳои номаълум ӯ то ҳол рақиб ва муҳорибаи таъиншуда надорад. ва фикри шумо дӯстон сабаб дар чист? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.